дар қазон фаъолияти муҳоҷирони меҳнатии тоҷик қонунӣ гардонида мешавад. ба муҳоҷирони меҳнатие ки ба таври ғайриқонунӣ ба қаламрави Русия кор мекунанд, танҳо то санаи 3 апрели соли 2025 ба расмият даровардани ҳуҷҷатҳояшон ба қонунӣ гардонидани будубоши худ дар ин кишвар вақт дода шудааст. бо мақсади кӯмак ба муҳоҷирони меҳнатии тоҷик, шанбе 19 апрел раёсат оид ба масъалаҳои муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Русия дар ҷумҳурии Тоҷикистон новобаста ба рӯзи истироҳатӣ будан, қабули шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷиҳати қонунигардонии будубош ба роҳ мондааст. муҳоҷирони меҳнатие ки мехоҳанд ҳуҷҷатҳои худро ба тартиб дароварда минбаъд дар Татористон ба таври қонунӣ кору фаъолият намоянд, метавонанд аз соати 9 то 15 ба вақти маҳаллӣ барои легализатсия ба суроғаи шаҳри Қазан, кӯчаи Михаил Мили шоссеа муроҷиат намоянд. дар сурати пайдо шудани саволҳо, шаҳрвандон метавонанд ба масъули намояндагони Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия дар ҳавзаи федералии Уфа ба рақамҳои +7 994 195 59 муроҷиат намоянд. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди дандон ва буғумҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.